салом дӯстон, баъд аз 2 рӯзи танаффус бозиҳои чоракфинали ҷоми ҷаҳон оғоз мегардад ва дар ин муддат мо худро мисли италиянсо эҳсос кардем. Аз ҳамон марҳилаи хуби мундиал ҳамин будааст ки боварӣ дорем ин дафъа барои мо бозиҳои зебо тақдим хоҳанд кард. То он вақт мо дигар хабарҳои муҳими футболро пайгирӣ мекунем. Аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал албатта обуна шудан, аз он бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо позаи ёнбошро гиред ки давомаш мошти мегузарад. Дар ин фурсату фосила плей-оффи ҷоми ҷаҳон дар ҷӯшу хуруш аст ва моро рақобатҳои ҷолиб дар даври якчорниҳоӣ интизор аст. Мунтахаби Нидерландия кӯшиш мекунад Мессиро бо Аргентина аз роҳи мусобиқа бенасиб гардонад. Мунтахабҳои Англия ва Фаронса байни худ қуввозмоӣ карда мефаҳманд ки кадомашон сахттаранд. Чӣ гуна сюрпризҳо моро интизор аст? Тамошои бозиҳоро бо 1x ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. акнун ҳама якҷоя бо Луис Энрике хайру хуш мекунем. Кор дар мунтахаби Испания барои ӯ ба анҷом расид. ӯ аз вазифаи сармураббии ин кишвар рафт. Албатта ки ба кори мураббигии ин мутахассис нуқта нахоҳад гузошт. Бо эҳтимоли зиёд мо ӯро дар дастаҳои Премер-лигаи Англия хоҳем дид. Баъд аз рафтани худ Луис Энрике номаи бопасин ҳамон ки ба шумо онро пешниҳод мекунем. 4 сол дар як мижа таҳ кардан паси сар шуданд. Ман мехоҳам изҳори миннатдориамро ба онҳое ки 2 мартиба маро ба ҳайси сармураббии тими миллии Испания даъват карданд баён кунам. Ташаккур ба ҳамаи кормандони федератсия ва ба ҳамаи футболбозон ки намунаи ибрат буданд ва сарсупурдаи идеяи кори ман шуданд. Мутаассифона натиҷаҳои баландро ба шумо дода натавонистам. Ҳамчунин раҳмати калон ба ҳамаи мухлисон ки дар лаҳзаҳои душвортарин моро танҳо нагузоштанд. Вақти падруд гуфтан фарӯ расид. Изҳор намуд Луис Энрике ва дарҳол Луис де ла Фуэнте дуруд гуфта омад ба ҷои ӯ. Де ла Фуэнте то ин дам дар ҳайати ҷавонони Испания кору фаъолият карда буд. Ҳамакнун дастаи асосии шоигарӣ ба ӯ супурда мешавад. Аслан маҳз ҳамин мутахассис бозигароро мисли Асенсио, Симон, Родри, Солер, Олмо, Пау Торрес пас додан омӯхт ва онҳоро ба Энрике супурд. Фалсафаи кори ӯ аз Луис Энрике он қадар фарқ надорад. Ягона таваффут дар он хоҳад буд ки Энрике бо харизма, авторитет ва сабқи намоён корашро пеш мебурд. Де ла Фуэнте бидуни ҳамаи ин тики-такаи Энрикеро идома хоҳад дод. Барои ин насли бозигарон акнун гузаштан ба тактикаи нав хеле мушкил ва дер хоҳад буд. Барои ин онҳо дар тик-ток ва тик-така боқӣ мемонанд. Тони Крос дар бораи ояндаи худаш андешида истодааст. Шояд фикру хаёл нимҳиматгари олмониро ба тарафҳои Италия мебарад. Айни ҳол дастаи Ювентус ҳамаи ҳуҷҷатҳоро барои ҷалби футболбози Реал Мадрид ҷамъ карда истодааст. Баъд аз ҷоми ҷаҳон гуфтушунид бо ин футболбоз оғоз мешавад. Ҳарчанд Крос карьерашро дар мунтахаби Олмон хеле пеш ҷамъбаст карда буд, ӯ айни ҳол ба ҳайси коршиносон бо яке аз телевизионҳои Олмон ҳамкорӣ дорад. Барои ҳамин дар ҷарони ҷоми ҷаҳон ӯ банд аст. Туриньо мехоҳанд маҳз он дастае бошанд ки Тони ояндаашро бо онҳо пайваст кунад. Дар ҳафти мавсими ҷорӣ нимҳиматгари олмонӣ аллакай аз 2 гранди бузурги футболи Аврупо даст кашид. Манчестер Сити ва Бавария бо пешниҳодҳои худ ба дари Крос омаданд, вале Тони бе дудилагӣ ин пешниҳодҳоро рад намуд. Манчестер Сити мехост бо ваъдаи маоши бузург Кросро ба худ моил кунад, вале ба мақсадаш нарасид. Дар Ювентус бовар доранд ки метавонанд Тониро ба ҳайати худ ҷалб кунанд. Ба пиндошти онҳо Крос аз майдонҳои бузург мехоҳад андаке берунтар рафта ба дастаи хуксортар равад. Юве айни ҳол чунин дастаро мемонад. Аз Реал Мадрид дида фишор дар Юве камтар аст, ҳарчанд ин дастаро бефишор гуфтан хатои бузург мешавад. Крос ҳатто метавонад дар Реал Мадрид боқӣ монад. қарордоди ӯ то моҳи июни соли 2023 амал мекунад. Барои имзои шаҳрномаи нав Крос саросема нест ва мехоҳад то анҷоми мавсим мунтазир шавад. маҳз пас аз хотимаи мавсим нимҳиматгари олмонӣ ба қарори ниҳоӣ хоҳад омад. Ҳаким Зиеш арзандаи бозӣ кардан дар ҳайати асосӣ аст, вале бояд дастаи худро пайдо кунад. Аз ин лиҳоз айни ҳол Милан дар талоши он шудааст ки зимистони ҷорӣ ӯро ба аренда гирад. Аслан мавзӯи таваҷҷӯҳи Милан ба Зиеш нав нест. Қариб 2 сол мешавад ки расонириҳо аз паси футболбози марокашӣ медаванд, аммо шартҳои хандаоварро пешниҳод мекунанд. Онҳо қариб ки бепул ин бозингарро ба сафи худ ҷалб кардани ҳастанд. Айни ҳол Зиеш бояд ба иҷора рафта, пас он Милан нияти харидани ӯро ҳам дорад. Яъне ин аренда бо шарти хариди ҳатмӣ хоҳад буд. Вале итолиёвиҳо барои харидории Зиеш танҳо 15 миллион евро пешниҳод кардани ҳастанд. Дар шароити имрӯзаи бозори футболбозон ин хеле арзон аст. Барои ҳаминам наздики 2 сол мешавад ки Милан наметавонад бозингари марокаширо ба сафи худ ҷалб кунад.
челси бо нархҳои арзони миланиҳо розӣ шуда наметавонад, аз ин зиёд зиён мебинад. ӯ дар ҳайати захиравии челси фақат курсиҳои эҳтиётиро гарм мекунад. ҳаким чанд соли дигар бо лондониҳо шартномаи ҳамкорӣ дорад ва албатта челси наметавонад бо чунин нархҳои хандаовар розӣ шавад. ҳамчунин милан ният дорад ки шартномаи Рафаэл Леаоро баъд аз тамом шудани ҷоми ҷаҳон тамдид кунад. агар итолиёиҳо Зиешро ба сафи худ оварда тавонанд, хати ҳуҷуми Милан воқеан қавӣ мешавад. Зиеш ва Леао аз ду канор ва Жиру дар маркази хати ҳуҷум кори хати дифои дилхо дастаро мушкил мекунанд. Криштиану Роналдо то ҳол мардаки бекор аст. Футболбози португалӣ то ҳол клуби нав пайдо накардааст. ҳама мехоҳанд ки як бор Месси ва Роналдоро якҷо дар сафи як даста бинанд. шояд ҳама гуфта гапи баланд занем, вале аксарият ҳамин орзуро дар дилашон мепарваранд. тасаввур кунед биниши майдони Месси ва маҳоратҳои голзании Роналдо. дар назарият дастаи онҳо маънашаванда менамояд. президенти ПСЖ-ро ҳам бо ҳар як лаҳзаи муносибу номуносиб дар ин маврид пурсон мешаванд ки оё имконияти овардани Роналдо ба ПСЖ ҳаст ё ин ки не. Насир Ал-Халайфӣ дар ҷавоб чунин ишора кардааст: Криштиану Роналдо варзишгари бузург аст. ӯ 37 сол дошта дар формаи беҳтарини варзишӣ қарор дорад. ҳар даста мехоҳад ӯро дар сафи худ бинад. Легенда. мо дар мавқеи ӯ бозингарони зиёд дорем. дар баробари ин дар ҳаятамон Месси, Неймар ва Мбаппе бозӣ мекунанд. фикр дорам шумо аллакай пай бурдед ки мо ба Криштиану ниёз надорем. трансфери Криштиану ба ПСЖ номумкин аст. новобаста аз ин ман ба Роналду танҳо муваффақиятро хоҳон ҳастам. изҳор намуд Насир Ал-Халайфӣ. баъди ин гуфтаҳо орзуи чанд мухлис барбод рафт. президенти ПСЖ бо як фарҳанги бузург аз Роналдо даст кашид. ӯ легенда аст, ӯ беҳтарин аст, ӯро дилхо даста мехоҳад, вале раҳмат ба мо дар кор нест. беҳтарин баҳонаи кордиҳандаҳо. ин ҷои кор арзандаи маҳорати шумо нест ё ин ки мо ба шумо занг бизанем. айни ҳол дастаҳои аврупоӣ бо Роналдо чунин муносибат карда истоданд. дар бораи варианти идомаи карьера дар Арабистони Саудӣ шумо аллакай хабар доред. Роналдо метавонад аз 1 январ бозингари Наср шавад, вале ин ҳам аниқ нест. тибқи хабарҳои охир худи Криштиану гуфтааст ки ин хабарҳо дурӯғанд ва ӯ ба мамолики араб нахоҳад рафт. инро танҳо вақт нишон медиҳад. шумо дар ин бора чӣ мегӯед дӯстон? ҳатман ақидаи худро дар комментария нависед. ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.